салом тамошобинон ва мухлисони барномаҳои ҳамешагии телевизиони вилоят. бо шумо ҳастем тариқи барномаи навбатии фурсати баён. роғибони азизи хушбин, дар барномаи имрӯза оиди зарари телефони мобилӣ иттилоъ медиҳем. боварӣ дорем тӯли ин лаҳза ҳар нафаре ки барномаи моро тамошо мекунад ба худ чизе бардошт менамояд. имрӯз иртибот тариқи телефонҳои мобилӣ чунон бо суръат аст ки баъзан аз навовариҳои соҳа бехабар мемонем. ҳар як навгонӣ ва ихтироъ ду паҳлӯ дорад, фоида ва зарар. бале мавзуна, агар қаблан мехостем ҳадди аққал як телефони мобилӣ дошта бошем, аммо имрӯз баъзе нафарон дар даст 2 ё 3 телефон доранд. ба фикри ман оилаҳое ки агар аз 5 нафар иборат бошанд 5 та телефон доранд. ман зидди ҳамин гуна оилаҳо ҳастам. бояд ки агар он қадар зарурате дошта бошад, як ё ду телефон кифоя ҳаст ки бар ягон масъалаҳои оилавӣ, умуман ягон масъалаҳое ки бо телефон ҳаллу фасл мегарданд, як ду телефон барои як оила кифоя аст. ҳар як фарди ҷомеа ки имрӯз худро ҳамчун фарди ҷомеа мешиносад, дар даст телефон дорад. баъзеашон ҳатто 2 ё 3 телефон дар даст доранд ки ҳар як таъсири манфии телефон чӣ хеле ки аз нишондодҳои оморӣ ва олимони ҷаҳон маълум аст ки майдони магнитӣ организми инсон назар ба майдони магнитии телефон ниҳоят хурдтар ки ҳаст. аз ҳамин сабаб ба организми инсон таъсири манфии телефонҳои мобилӣ ниҳоят сахт мерасад. аввалин телефонҳои мобилӣ ҳанӯз 20 сол пеш дар давлати Шветсия, яъне Аврупои Шимолӣ пайдо шуда буд. баъдан бо гузашти солҳо ба тамоми ҷаҳон, хусусан ба давлати мо Тоҷикистон паҳн гардид. рӯзторӯз шумораи дорандагони ин воситаи алоқа зиёд шуда истодааст, чунки телефон ба ҳаёти мо зич тавъан буда, ба воситаи он кори худро ба осонӣ дар муддати кӯтоҳ иҷро менамоем. фоида овардани телефон дар ба ҷомеаи мо бисёр нағз ҳаст. аз паҳлӯи дигар назар кунем, барои як маълумот гирифтан ба шаҳри Душанбе ё ин ки дигар давлатҳои хориҷӣ ки рафтан лозим мешавад, чӣ қадар расходи иловагӣ лозим аст. аз ин сабаб бо як занги телефонӣ дар як муддати кӯтоҳ маълумоти лозимиро талаб карда мегирад. аз тарафи дигар гӯем таъсири манфӣ дорад ва аз ин лиҳоз дар бораи телефон ҳам нишондодҳои мусбат дорад, ҳам нишондодҳои манфӣ. коршиносон олимони соҳаи тиб исбот карданд ки аз меъёр зиёд истифода бурдани телефони мобилӣ ба саломатии инсон зарар расонида, ба бемории саратон, асаб, дил ва гӯш гирифтор мекунад. якум узвҳои шунавоӣ таъсири манфӣ мерасонанд ки дар давоми тӯлонии истифода бурдани телефонҳои мобилӣ асосан ба сустшавии шунавоӣ оварда мерасонанд ки дар ҷомеа чӣ қадар як инсон агар ки аз шунавоӣ маҳрум шавад, дар чӣ қадар осеби сахт дар организми ҳамон фард ё шахсе ки осеб дидааст таъсири манфиаш аст. ва дигар таъсири манфӣ ки дар муддати тӯлонӣ истифода бурдан ҳатто ба майнаи сар низ таъсири манфии худашро мерасонад ки оҳиста оҳиста ба фаромӯшхотирӣ оварда мерасонад, ба ғазабнокӣ инсон оварда мерасонад ки айни замон ҳамин нишондодҳо ниҳоят зиёд шуда истоданд. но ба бемории саратон оварда расондани таъсири манфии мобилҳои телефонӣ ин дар муддати як рӯз ё як сол оварда намерасонад. аз ин сабаб ки дар муддати тӯлонӣ, муддати солҳои дароз ва тадқиқотҳои илмӣ бурдан дар кор ки дар ҳақиқат овардан расондани ба бемории саратон тасдиқ карда шавад. аксарият дар як шабона рӯз аз 5 дақиқа то 1-2 соат тавассути телефони ҳамроҳ бо ҳамдигар суҳбат намуда оиди зарари он ба саломатии худ боре ҳам андеша намекунанд ва бо чунин амалҳояшон ҳаёти хеш ва дигаронро зери хатар мегузоранд ки боиси нигаронист. чӣ хеле ки олимони ҷаҳон корҳои илмӣ ва тадқиқотҳо бурданд ки агар ки мо дар давоми
шабонарӯз ё ин ки дар давоми суханронӣ бо телефони мобилӣ сухан гӯем, муддати кифоя аст. Ба фикри ман ки 1 дақиқа вақт кифоя аст ки таъсири манфӣ магнити майдони магнити телефон дар организми мо таъсирашро дар муддати 1 дақиқа мерасона, ҳар 1 дақиқа. Лекин чӣ хеле ки пешниҳод кардани ҳастам ки ҳамин суханронӣ бо телефон чӣ қадар кӯтоҳ бошад ва суханҳои онҳо дар ҳамин муддати кӯтоҳ бо ҳамдигар фаҳмонда шавад, ин қадар чӣ қадар хуб мешавад ки ҳамдигарро дар як муддати кӯтоҳ ҳам мефаҳманд, ҳам таъсири манфӣ аз телефон камтар мегирад. ин лаҳза ба шумо навореро нишон медиҳем ки шояд баъд аз тамошои он ба хулосаи зарурӣ биёед. дар паҳлӯи телефони мобилӣ мадани оҳанрабои нармро мегузорем ва бубинед ки ҳангоми пайваст шудан бо телефони дигар мадани оҳанраборо чӣ ҳолат фаро мегирад. ба гуфтаи мутахассисон ҳангоми бо касе тамос гирифтан узвҳои сари инсонҳоро низ чунин ҳолат фаро мегирад. акнун телефонро хомӯш мекунем ва бубинед ки дар ин ҳолат телефони мобилӣ ба оҳанрабо таъсире намегузорад ва як маротибаи дигар рақамчинӣ мекунему тамос мегирем. марҳамат, тамошо кунед. мутахассисони соҳаи тандурустӣ иддао доранд ки телефони мобилӣ ба тамоми узвҳои бадан таъсири бад мерасонад. телефонҳои мобилӣ ҳангоми ҳатто хомӯш будани дар хона ё ин ки дар ҷайбдоне ки мо истифода мебарем ё ки ҷойгаҳ мекунем, ҳатто дар хомӯш будани телефон ҳам таъсири манфии худро мерасонад. аз ин лиҳоз ман гуфтанӣ ҳастам ки ҳангоми хомӯш кардан ё ин ки ҳангоми ворид шудан ба хона телефонҳои мобилиро аз тан ё ин ки дуртар монанд. баъзе инсонҳо ҳаст ки дар ҷои хоб, ҳатто дар зери болишти ҷои хоб ҷойгаҳ мекунанд ба хотири он ки телефон шаваду моро огоҳӣ кунанд. аз ин лиҳоз гуфтанӣ ҳастам ки ҳамон телефонҳоро ҳангоми ворид шудан ба хона дар як баландӣ монда, ҳатто аз кӯдакҳо эҳтиёт шудан дар кор ки таъсири манфӣ ба ҳамон кӯдакҳое ки нав ба ҳаёти имрӯзаи мо ки ворид мешаванд афзоиш дан таъсири манфишон мерасад. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки имрӯзҳо занҳои ҳомила низ дар хона нишаста соатҳои дароз бо хешу наздиконашон суҳбатҳои тӯлонӣ мекунанд. табибон бошанд бар ин зиданд, зеро ҳангоме ки занҳои ҳомила бо телефон гуфтугӯ мекунанд ба узвҳои кӯдаке дар баднашт буда хатари зиёд мерасад. дар ин ҳолат хотираи кӯдакон суст шуда носолим ба дунё меоянд. аз занҳои ҳомиладор хоҳиш мекардам ки ҳамин телефони мобилиро ба қадри имкон камтар истифода баранд, чунки таъсири манфии телефони мобилӣ асосан ба тифле ки дар батни онҳо ҳастанд таъсири манфии худро мерасонад. якум ки аз инкишоф ёфтан вайҳоро боз медорад. дуюм ки дар вақте ки вай инкишоф меояд бо камбудӣ мумкин ки ба дунёи рӯшан биёяд. чуноне ки мо медонем асосан ба системаи асаб таъсири манфӣ мерасонад. системаи асаб подшоҳи ҳам узвҳои дарунӣ, ҳам узвҳои берунӣ, ҳам модар, ҳам тифли дар батни он буда мебошад. ҳуҷайраҳои системаи асаб аз ҳама ҳуҷайраҳои нозуктарин ба ҳисоб меравад. вақте ки таъсири манфӣ ба ҳуҷайраҳои системаи асаб равона гардад, системаи асаб тифле ки дар батни модар аст ба инкишофи зарари манфии худро чунон зарари манфӣ мерасонад ки якум мумкин ки ҳамон ҳомиладорӣ то ба охир нарасад. бисёри занҳо аз ҷиҳати бисёр истифода бурдан бо маълумотҳои солҳои охир ин исқоти ҳамл чуноне ки мегӯянд викидиш бисёртар шудааст. дуюм ки пеш аз муллат таваллуд шудан баъд ҷойгиршавии ҳамроҳак чуноне ки мо медонем инкишофёфии ҳамон тифли дар батни модар буда аз ҳамроҳак вобаста дорад. ҳамроҳак дар батни дар ҳамон деволи бачадон нағз ҷойгир намешавад, дар меъёр ҷойгир намешавад. барои ҳамин қадр хоҳиш мекардем аз занҳои ҳомиладор ки агар илоҷ бошад тамоман истифода набаранд. дар ҷомеаи кунунӣ қисме аз модарон аз он шикоят доранд ки келинҳояшон ба телефони мобилӣ овораанд ва ба кори хона чандон аҳамият намедиҳанд. бешармона ба падару модар ва хешовандонашон занг зада сирри хонаи шавҳарро хабар мекашанд.
дар аввал аз падару модарон хоҳиш мекунам ки ба ҷавоно яъне ба фарзандони худ телефони мобилиро натиҳанд, чунки вақте ки ҷавонои мо оила барпо мекунанд онҳо зуд аз телефони мобилӣ истифода мебаранд, яъне ба корҳои хона машғул намешаванд, мусиқӣ гӯш мекунанд. ин албатта ба хусуру хуштоманд писанд намеояд. дар хонаи хусуру хуштоманд зиндагӣ пастӣ баландӣ бисёр дорад. чӣ ҳодисае ки рӯй медиҳад аллакай онҳо ба воситаи телефон хабари ин тарафро ба падару модари худ мерасонанд. сабаби оила пош хӯрдани оилаи ҷавонон ман фикр мекунам ки дар ҳамин телефони мобилӣ аст. дар аввал ҳамо падару модарро гунаҳгор меҳисобам ки ба фарзанди худ телефони мобилӣ метиҳанд. бигзор бо телефони хусуру хуштоманд аз телефонҳои хусуру хуштоманд истифода баранд ва дар назди онҳо бо шавҳарони худ сухан гӯянд. вақте ки ҷавоно келин шуда ба хонаи шавҳарони худ мебиёянд, телефони мобилиро истифода набаранд, ина хубтар аст. айни замон бештари истифодабарандагони телефони мобилӣ насли наврас мебошад ва ин ҷои тааҷҷуб нест. бисёртар насли наврас ҳам истифода мебарам. бисёр вақт мушоҳида мекунам ки ҳатто калонсолҳо ҳам кампирҳо мусафедҳо ҳам дар даст телефон доранд. хай мумкин вай калонсолҳо ягон зарурате пеш меоянд бо фарзандои худ ки дар муҳоҷирати меҳнатианд, дар тамос мешаванд ва оҳо раво аст ки онҳо истифода баранд. не ки ба насли наврас ман тамоман зидам ки онҳо истифода баранд ин телефони мобилиро. 10 солаҳои пешро агар назар кунем, дар ҳар як хонадон, дар ҳар як оила ҳатто як ё ин ки ду телефон ва дар баъзе оилаҳо ҳатто телефони мобилӣ вуҷуд надошт ва ин хушбахтист ва бо таъмин гардидани шароити зиндагии мардум имрӯз аз кӯдаки хурдсол то ба калонсол янамон хона яъне ки телефони мобилиро истифода мебарад ва чӣ хеле ки мо медонем ки анамон телефонҳои мобилӣ шакли муосир ки монандии компютерро доранд ва имрӯз яъне ки онҳо аниси кӯдакон гардиданд ва имрӯзҳо назар ба калонсолон насли наврас, насли хурдсол яъне ки телефонҳои мобилиро истифода мебаранд. имрӯз падару модароне ҳастанд ки ба фарзандон телефонҳоро бо нархҳои гарон харидорӣ мекунанду бори оиди истифодабарии он ҳарфе намегӯянд. телефони мобилӣ асосан фарқ надорад синни сол. мо хоҳиш мекардем ки кӯдакҳо чуноне ки мо медонем баъзи модарон телефонро дар дасти кӯдакҳои 2 сола 1 сола метиҳанд ки бо мусиқӣ ва ё машғул шаванд. хоҳиш мекардем ки ҳамин дар мусиқӣ мисол кӯдак машғул шудан ё ки бо мусиқӣ калон шудан бениҳоят нағз аст, барои равияи вай нағз мекунад. хоҳиш мекардем ки аз оинаи ниргун истифода баранд, аз радиоҳо истифода баранд, аз телефони мобилӣ барои истифода набаранд. таъсири манфӣ фарқ надорад дар тифли дар бад буда дар кӯдакҳои то синни асосан 5 сола, чуноне ки мо медонем то синни 5 сола батни кӯдак ба монанди вай ноне ки дар хамир мо мегӯем мулоим аст. ҳамаи органҳои нағз инкишоф ёфтагӣ нест. асосан системаи асаб, чуноне ки такрор шуд системаи асаб подшоҳи ҳамаи органҳо аст. агар таъсири манфӣ ба системаи асаб расонад, инкишофиёвӣ ҳам дил, гурда, ҷигар ҳамашда таъсири манфӣ мерасонад. бо маълумотҳои охир бисёртар парог, яъне ки пароги дил бисёртар шуда истодааст. ҳастанд оилаҳое ки нигоҳ накарда ба маблағи ҳамин телефонҳои гаронбаҳо барои фарзандонашон мехаранд. ман зид